раҳбарияти ширкати барқи тоҷик гуфт ҳанӯз дақиқ нест ки маҳдудият ё лимити барқ дар кишвар кай ба охир мерасад. ин назари раҳбарияти барқи тоҷик дар нишасти хабарӣ садо дод. мо бояд ҳаракат кунем ки то мавсими воридшавии обе ки дар фасли баҳор ба мо мусоидат менамояд ки ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ барои рӯпӯш кардани истифодабарии зарур аст истеҳсол намоем. мо бояд ки қисман дар рӯзҳои гармӣ истифодабарии барқро камак қатъ созем. аввали моҳи январ ширкати барқи тоҷик эълон кард ки маҳдудияти интиқоли барқ дар кишвар барҳам дода шуд, аммо баъдан аз ҳама гӯшаҳои тоҷикистон шикоятҳо мерасид ки лимити интиқоли барқ идома дорад. ширкати барқи тоҷик дар интиҳои моҳи январ эълон кард ки сар аз 1 феврал дар саросари кишвар маҳдудияти дубора ҷорӣ мешавад. вобаста ба он ки ҳаво сард буд, истифодабарӣ дар дохили мамлакат бениҳоят боло рафт. ба ҳисоби миёна дар як шабонарӯз дар моҳи январ ба ҳисоби миёна истеҳсоли нерӯи барқ ба 75 миллион киловатт-соат баробар шуд. ҳатто истифодабарии максималии шабонарӯзӣ дар моҳи январ ин рост меояд ба рӯзи 19 январи соли ҷорӣ ки 85 миллиону 587 ҳазор киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол кардем. ин дар ҳолате аст ки дар солҳои гузашта танҳо нишондиҳандаи максималии истеҳсоли нерӯи барқ ба 71 миллион баробар мешуд. аммо бархи сокинон шикоят мекарданд ки дар рӯзҳои сарди моҳи январ ҳам пас аз эълони қатъи маҳдудият низ барқи онҳо хомӯш мешуд. як се рӯз шуд анхирайда шаб соати 10 мемурад мекишанд о пагои соатҳои 5 ҳамхел богирон мешавад. иқтисодшинос Айюбҷон Эгамов бар ин аст ки роҳи аслии раҳоӣ аз бебарқӣ дар зимистон берун шудан аз пойбандӣ ба барқи обӣ аст. ба гуфтаи ӯ тоҷикистон имкон дорад ки аз манбаъҳои дигари алтернативӣ барқ тавлид кунад то дар фасли сармо тавлидот ҳадди аққал ба талабот баробар шавад. хеле ки медонем тоҷикистон офтобӣ аст, қариб зиёда аз 300 рӯзи сол офтоб вуҷуд дорад, яъне мо метавонем қувваи энергияи офтобро истифода барем, нерӯи офтобро. дуюм, дар тоҷикистон минтақаҳое аст ки қариб тамоми сол шамол вуҷуд дорад. мо метавонем барқро аз нерӯи шамол гирем. лекин барои васеъ истифода бурдани ин сарчашмаҳо мо бояд гӯем ки дар навбати аввал соҳаи энергетика қисман хеле ки мегӯям хусусӣ карда шавад. ҳар сол дар айёми тирамоҳу зимистон дар тоҷикистон маҳдудияти барқ ҷорӣ мешавад. мақомот ҳамеша онро ба таъмири хатҳои барқу камии об дар рудхонаҳо рабт медиҳанд, вале на ҳама ба чунин арзёбиҳо бовар дошта шаффофият дар фурӯши нерӯи барқ ва мудирияти нодуруст яке аз мушкилиҳои аслии бахши энержӣ гуфта мешавад.